Мошина. Ассалому алайкум. Ака Ҳабибҷон, шумое? Шуда. Омадто хуб аст? Куро соз, аҳволо? Шуда. Кай омадин тай Тоҷикистон? Ай Тоҷикистонам як ямоша. Чӣ хеле боду ҳавои ватан? Соз. Чӣ гап дар Тоҷикистон? Тоҷикистон тенҷи ободӣ. Боду ҳаво гарм. Боду ҳаво гарм наст. Хонагиҳо соз. Ҳама тенҷ. Ягон бачара зан додӣ охи? Бачара оя дуча зан додем, бо ина семиша насоша тирамбо зан метем. Чашмаҷон рафти Чашмаҷон? Ва ҳафташа як бор ду бор. Чӣ хел дар Чашмаҷон? Соз. Дар бораи ҳамин Чашмаҷон як гап назадӣ. Чӣ гап занам? Чанд чашма дорад, чӣ хел мерад, дар куҷо ҷой гирад? Чашма ҷои мазорай, ҷои хубай. Дар куҷо ҷой гирад? Дар ноҳияи Шаҳртуздай. Ҷои назай мерай, боду ҳавош тозай. Оббозӣ мекунӣ, роҳат мекунӣ, майёша тамошо менӣ, мороро тамошо менӣ. Дар даруни об дар даруни мору майи яҷояй. Намегазад? Не, не. Уҷа азизо гузаштагиян. Кадом бузургвор дар ҳамон боло? Ака ҳам мега, аз ака ман шунидам, як бузургворе мега, та гузаштагӣ будай пеш. Биромадӣ, дуо кардӣ? О, дуо мекунем. Бо куҷо рафтӣ? Тоҷикистон бо куҷош рафтӣ? Тоҷикистон ҳамаи рӯи фақат дар Қабодиёни шарқӣ рафтӣ, тамом? Не, не, ман ҳамиҷа Кулоб рафтӣ? Кулоб рафтам, ай ҳами ай ҳами чӣ сар кардам, ай ай Калинобод, ай Қирған сар кардам, ҳами хел Данғара, Восе, Кулоб, Кулоб Кулоб, Ховалинг, то Чиқраки ватани бобома рафтам. Тами ай Ховалинг ки, а? Чиқрак. Ана бародар, бо авс омадем, бо тарафи ғарб рафтем, то Тоита, то Точкобода гаштем. Бовар кун, ҳамқа ба раҳо тенҷ, ҳамқа хай Худо раҳмат кунад ҷаноба, беҳад раҳора тоза зуд рост карагай. Раҳои тарафи ғарб? Ам тарафи ғарб мера, ам Душанбе ку, ам оина, ранги оинае бовар. Раш, ҳамқа тоза як ҷой мошин тиқ намега. Бовар кун, ҳамқа қанд шаб зан раҳмат кунад. Хоҳид рафтем шумо? Не, ҳам мошин қатӣ рафтем. Ғарб? Рафтем. Бовар кун, раҳо зур. Раҳо зур, бовар кун, ҳамин Наврӯзда рафтудем, бовар кун. Раҳи Кулоб чӣ хела раҳи Кулоб? Раҳи Кулоб ҳам созай, лекин раҳи тарафи ғарб зур раҳи Кулоб. Уҷа ки Наврӯз кардем, хай Кулоб ҳам тоза раҳ зурай. Ҳамин бовар кун, ҳамин Данғара скорость алақат мери 150 та 60 мошин уф намега, то мошинра оина буре мерава, то Кулоба. Раҳ ҳаморора теш кара, ҳама созай. Кӯи намак нарафти, кӯи намак? Мир Саид Али Ҳамадонӣ рафтӣ? Ҳазрати Ҳамиҷон рафтӣ, зиёрат кардӣ? Дуо кардем, зиёрат кардем. Ҳазрати Ҳамиҷонам меган ремонт кардам. Ремонт кардам, беҳад зур. Рафтем уҷа, дуо кардем. Пешони санги кулуларо рафтем, зиёрат кардем. Шоҳи хомӯш рафтӣ? Рафтем. Эмом Маскара рафтӣ? Ҳама ҳама бузургоро зиёрат кардем. Майли ҳама. Бугӯ ки музей Восе рафтӣ? Авай Восе ки бира чӣ музеш намерад? Ховалинг да. Рафтем, рафтем. Балҷувон рафтем, Балҷувон. Балҷувон рафтӣ? Бобои Сангака ватан рафтем Балҷувон. Бо чӣ аст авҷа? Дектр, агар шунавандагӣ бошӣ, қишлоқи Дектр меган, Дектр. Рафтагие ман авҷа. Ҳазрати Султон рафтӣ? О. Зиёрат. Рафтем, рафтем. Боду ҳавош зур. Боду ҳавош беҳад. Боду ҳавош да гап нест. Чӣ гап хабар дигар? Хай дига ҳама тенҷ, ватан обод, тенҷ. Ҳаяк ҳами ҷаноб ҳамаро обод карда, Худо раҳмат кунад, ҳафт беҳад Тоҷикистон ҳозир ҳамин бовар кун. Боду ҳавои хуб дора? Боду ҳаво тенҷай, ободай. Куҷои фурат мерад? Дар як моҳе ки шумо будем ҳама ҷора гаштем. Дар як рӯз 5 вақт намозам, ҳама вақт дуо мекунем ки то вақте мо ҳаёт бошем, ҳамин ҷаноб дар тори сари мо бошад. Тошкат хуна ҷуд барм. Ҷой ҷой худ бара, ханой бара. Набарм. Не, не, ханой бара. Анам мегем то вақте ки ҳамин ҷаноб мо бошем, ҳамин ва Тоҷикистон мо бошем, ҷаноб дар тори сари мо бошад. Иншоаллоҳ амра тинч карай, обод карай. Ина сол бо света дод, вообще халқ азоб накашид. Замистон да свет фромош кам бугум. Ин замистон 24 соат свет дошт. 24 соат свет буд. Свет 100%. 100% ягон. Да ҳама қишлоқҳо. Ҳама қишлоқҳо да ягон. Ҳама тоҷикистон ҳама ҷо свет буд. Ҳама ҷо свет буд. Ягон камбудӣ набуд. Не, не, не. Оли ГЭС ГЭС ҳам уже сар кардем рӯз. ГЭС тамом нашуда уже свет. Не, не, агар ГЭС шава иншоалло дига ҳама ҳақ бепул мешавад. Свет. Не, ягон камбудӣ нест, бовар кун, ҳама 100%. Ҳамин свет боша мега ободӣ ая? О, о. Бовар кун, мегӯм ку ҳамин ҷаноба худо ҳама вақт дар тӯи сари мо боша. Ҳамин ҳаст иншоалло ҳама тенҷи ободӣ мешавад. Акай Ҳабибҷон нав ай Тоҷикистон омадааст. Барои ҳама гуфтанӣ ай ки тоҷикон сарбаланд бошен, дар ҳар ҷое ки бошен, сабр, тоқат, сарбаландӣ, обод бошен, тани сиҳат, главное фикра кам кунен ки акай Ҳабибҷон воре бо инфаркт нашавем. Хай худованд ҳеҷ кира инфаркт накунад. Ҳар кас ки бисёр фикр мекунад, инфаркт мешавад. Акай Ҳабибҷон и ҳамун янгара ёд кард, ай фикра ба фикрам инфаркт гашт. Не, насиба. Насиби тақдир ай бародар. Насиби тақдир ай. Ой че дар насиби тақдир боша аввал. Я ҳисоби фикр нест. Набоша мо одами фикрам наменем, медонӣ чӣ хел инсону ман ҳамин. Ҳамин отата намедонӣ чӣ хел одам ай. Акай Ҳабиб як қисм отаи мо ҳам аст. О, падархун. Саломат бош, ҳам ҷода бравем ман эфром мерам. Не мебарам. Инҷа ҳам ҷода бес ман эфром. Ана баъд бале хай ку содш кардем. Бале барои ку барои кору паноҳ. Бале бачаҳоро бигӯ, бачаҳоро мегӯм ки ҳама вақт худо сарбаланд боше, обрӯманд боше, ҳама ғами ватана бихӯре, ҳама вақт ватана фаромӯш накунӣ. Ҳасан. Ватана фаромӯш накунӣ, ҳама вақт ҳами ёд ту дар ватан боша. Дар ёди ватан. Ватан боша, ҷаноб ба мана дастгирӣ кунӣ, ватана бо обод, ай бо ободш кунӣ. Бир ягон заводу фабрика ва ягон чи бисозе. Кор дар Россия чӣ хела кор? Кор мешавад, кор соз. Ай не ки бо ватана, бо ватана, ватанам бо фикрша карам дар кор обод карам. Эмрӯз бирава. Ана баъд мисол ҳами бо ягон завод кунӣ, ягон фабрика кунӣ, ягон мисол хай бо ватана бо хамша бихӯреда. Мисол бо бирем бо ҳама бо як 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 ҷояшем, мисол бо мана дастгирӣ кунем ҷаноба, бо ябора тенч мерем. Тенч кунем ватана. Дар Россия ягон мушкилӣ дорӣ? Не, ҳама 100%. Фақат ҳамин ватан, ёди ватан мерем дига ҳечи. Хай ёди ватан бидага. Мега ки ғами дин хӯр ки ғам ғами дин аст, ҳама ғамҳо фурӯтар аз ин аст. Ғами дунё махӯр ки беҳуда аст, ҳеҷ кас дар ҷаҳон осуда аст. Ина дар чоркитоб гуфтагиян. Ҳамин хат ғами дина бихӯре, ғами динёра нахӯре, не ки хай хай бо магарам охир нанг номус кини дунёда бо кор кардан дар кор. Барои ҳамин яки фикри ватанам кардан дар кор. Мо тоҷикем, тоҷики тоҷдорем, мо бояд дар ҳама ҷо мо бала сарбаланд бошем. Ҳамин хел мисол мана бо як одами бузург дорем ҷаноб ки мисол дастгирӣ кард, мана ватан овод кард. Бо ҳама вақт тарафдор шем. Дар Тоҷикистон чӣ ободӣ кардӣ рафтӣ? Дар Тоҷикистон хай ки ободие бовар ки ҳама чиз обод карда. Худат чӣ ободӣ кардӣ? Мо аки чӣ ободӣ ҳам мерем хай камбудӣ хонаро тез кардем охи. Тамом? Охи ҳам че камбудӣ буд турш кардем. Мо аки омадем бо майда майда меҷунбем, бо мерем бо тирамо. Писарчаро зан метиҳем бо ҳамин тар хай. Паноҳи Худо. Паноҳи Худо акай Ҳабибҷону ман рафтам. Аки ҳамон чӣ кардем?